ноболиғи 17абда ва марди б7фтсолаи сокини душанбе ки якеаш пеш бо моддаи дч4и кодекси ҷиноятии ҷумурии тоҷикистон суд шудааст ба он гумонбар мешаванд ки рӯзи б июл соати 4 с0 дар назди бинои автовакзал дар дохили маршрути хатсайри рақами п бо рои зуроварӣ аз дасти як ноболиғи пондасола телефони мобилии тамғаи хоаве нархаш 1500 сомониро кашида гирифтанд ҷавони нздасолаи сокини ҷамоати айнии иноияи хуросон ба он гумонбар мешавад ки саҳнаи понздаум ва шондауи июл бо рои пинҳонӣ вориди дукони фурӯши телефонҳои мобилии як сокини сиюяксолаи бохтар дар бозори хоҷи шариф шуда аз он ҷо шонздаҳ адад телефонҳои гуногунтамға се адад батареяи телефони мобилӣ ва дигар қисмҳои эҳтиётии телефонҳои мобилиро дусдида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд зарари расонидашуда нӯазору ашад пано сомониро ташкил медиҳад ин ҷавон ҳамчунин ба он гумонбар мешавад ки саҳнаи 1пум ба ши июли соли 2021 борои пинҳонӣ аз як дукон дар ҳамон бозор як компютер панҷ адад телефон ш мптри бп адад қувватдиҳандаи телефони мобилӣ ва гӯшмонакҳоро дустдида ба соҳиби бор ш850 сомонӣ зарар расонидааст